Илтимос бачаҳои алима инна лиллаҳи ва инна илайҳи роҷиун. Салом дӯстони азиз, раҳмати Худо ки барои мо чӣ қадар ҳаракат мекунед, дастгирӣ мекунед. Алҳамдулиллаҳ, суми бародар 246 ҳазор ҷамъ шид. Агар миллионам ҷамъ шавад барои аҳли байт вай ҳеҷи нест. Видеоша хайн мемонам, полный тамошо кунед. Ва дӯстони меҳрубон, баъзе видеоҳое ки ман дар инҷа монда наметунам, ютуб удалить чун мекунам, телеграма ссылка ша мемонам, ҳам телеграми бобои лангария мемонам, ҳамаи хидмона ки метунед ҳамда телеграм дуромада чизое ки мо парафта наметунем, ютуб удалить мешавад, дар инҷа тамошошон кунед. Раҳмат барои ҳамаи дастгиритон. Видеоро ба ахир тамошо кунед ки ман ҳамаша фаҳмондам, бибинед чӣ хел ҷамъ шид, чӣ хел мурдаро равон кардам ва баъд дар ахирш иншоалло ҳаракат карда мондам каме аз рекламаи ҳами корхонаи хидм ки вақтам намешавад ҳатто реклама кунам, дар ахир мемондам, дар ҷамъ кардан не, дар рой кардан мондам. Худо нигаҳдор. Ассалому алайкум бародаро. Ман амо додаре ки мо ҳамаи шумо хабар доред ки парирӯз бандаги кардагӣ буд дар ҳами об. Ба мадади дастгирии шумо, мадади дастгирии ман ҳоҷи бобо ба маблағи 246 ҳазор пул манамо ҷамъ кардан дар ҳами карта. Бачаҳо сбори картаро маҳкам кунед. Мо шукри Худо, мана ҳазор раҳмат барои ҳаматон, барои дастгиритон. Мана додарак мона муроҷиат кардем, Худо хоҳ ҳамеша иншоалло насиб боша. Роиш мекунем, саҳар дар Тоҷикистон мешавад. Ҳазор раҳмат барои ҳамае ки дастгирӣ карданд моро дар рӯзи мусибат. Не толпитесь, не толпитесь, отойдите в сторону. Держи, держи, так помогайте ему. Бародарон, аз ҳамаи шумо миннатдорем. Бобои ҳоҷӣ, манам бародарам гирифта бурдастем. Касе чӣ хайре карда дар ҳаққи ҳами додари мо, Худованд аҷрша аз ҷониби Аллоҳ. Бародарон, мана бо дастгирии шумо, бо мадади шумо мана маид моро гирифта бурдастем. Карта карта ки мона ҳамаи шуморо миннатдорем. Дар ҳаққи бачаҳое ки ёрдам карданд, ният карданд барои бурдану овардану ҳамаш миннатдорем. Ҳазор раҳмати Худованд бошад ба шумо. Ассалому алайкум дӯстони азиз, Худованд нигаҳбони ҳар як қадами шумо бошад. Аввалаш Парвардигор ва шумо ҳастед, чӣ қадар мардими ниёзманд камбағала дастгирӣ мекунед. Раҳмат барои ҳамаи боварӣ ва дастгиритон дӯстон. Ба диққат гӯш кунед. Имрӯз ман реклама мекунам корхонаи хидмат ки давно ман реклама накарда будам. Ба диққат гӯш кунед дӯстон. Ман масъалаи равғани сиёҳдона пеш биёрам. Равғани масъалаи равғани сиёҳдона ин ҳа. Нигаҳ кунед 5 литр ҳора. Ин ҳа. Ин ҳам сиёҳдона тоза чӣ мегӯянд? Равғани сиёҳдона тоза дӯстон. Нигаҳ кунед. Равғани сиёҳдона 100 грамма дорам ва 250 грамма дорам дӯстон. 100 грамма, 250 грамма. Хуб дӯстон, баъд диққат гӯш кунед. Хоҳиш мекунем бародарони меҳрубон. Ҳастаи шишаш ки дар шиша гирифтагӣ шудем, ҳастае ки ина 100 граммаш. 100 граммаш 500 рубла дӯстони меҳрубон. Ина ин шишагиш 1000 рубл. Хуб, тозаҳан метунед бисанҷед, кадмед мефаҳмед бародарони азиз. Ҳамаш инам ҷанасаги эфиопис, ина холодный отжим Эфиопия. Хуб дӯстон, ҳама тарафа. Ина ие ки дар сим мебинед дӯстони меҳрубон, тарафи Сирия. Хуб бародар, тарафи Сирия метунед ки ба ҳазур давно мегуфте ки равғани сиёҳдонаи тоза ки худшон мекунанд. Ҷабидагӣ на порча порча. Оз баъди видео мемонем, бибинед чӣ хел меҷабанд, чӣ хел ба моро тоза меоранд ва мо мефурӯшем. Баъд як чизи дигар дӯстони азиз, масъалаи мазӣ барои миёндард. Шикастагӣ, яъне ки бачаҳое ки баетсои чӣ мегӯянд, чемпион ҳатто дар танаш нависагӣ, бачаҳое ки хайр чемпионое ҳастанд, даст пасу меброянд, миёншон мешикананд ё ки ягон ҷошу мақсад маъин мешаванд, аз ҳамин ман иншаалло ба хости Худо агар ки ҳамия бомолам биштакан шифо Парвардигор метиҳад, аммо ин сабаб мешавад ки ба қуввате ҳам барои гардан, миён, масъалаи бачаҳое ки мақсад даст мешкана, по мешкана, миён дард, барои мақсад ба ҷои манталинам я истифода и чиста, яъне ки аз гиёҳ тоза бародари тоҷики худмо тиёр мекунад ва моро меёра, мо иншааллоҳ ишам мефурӯшем. Хуб, дӯстони меҳрубон, нархаш 1500 ай, бародаро, нархаш 1500. Бо наги ки ами чемпион шанс 1500 ман гуфтам, равғанша гуфтам 500 рубл, иша гуфтам 1000 рубл, равғани тоза. Хулоса аз ин ки тамоми намуди доруҳо иншааллоҳ дар мо дида мешавад барои хунукзадагӣ, барои мақсад простатит. Хулоса ки муҳимтарин барои шумо гуфтам, ман нишон дидем сияҳдонаи тоза. Бо наге ки хабар накарӣ, ин ҳам бигирӣ, бибине ки сияҳдонаи тоза атшаги ина гирифтам барои шумо. Худо нигаҳдор, барои кор, раҳмат барои дастгиритон. Хушу тамошо кунед, чӣ хел тайёр карда мешавад. Ассалому алайкум.